салом алайкум шеф. матра чанд бор гуфтум баи дастҳои ифлосат қатима салом накард. бира дастҳо табуши ҳозир раис омадестай. тра баи аҳвол набина. салом алайкум раис. хуш омадаед. ва алайкум. коро чӣ хел омад? коро хуб. шукруллаҳи худо дастати пур харидор. биё хуб. коро раис чӣ хеле ки шумо гуфтен ҳамун хайру нақша рафтеса. ягон камбудӣ нест. фаҳмо. мондаҳои кор усто? раис салом алайкум. чӣ ба даста дароз карда салом намекунӣ? меҳнати ҳалол мекунӣ ки мисли баъзеҳо фиревгарӣ ҳаромкунӣ намекунӣ. ифлосии даст муҳим нест, муҳим дуруни ифлос набошад. زندگی میگذرد ما همه میگذریم لحظه ها میمیرند ما فقط مینگریم